мавсими 2023-2024 бо ҳодисоти ҷаззобаш бисёр диданӣ гузашта истодааст. ҳикояҳои мусобиқаҳои аврупоӣ ба монанди афсонаи бузаки ҷингилапо монанд шудааст. ин навор оиди дастаҳое мешавад ки натиҷаи ғайричашмдош нишон дода истодаанд ва аз Астон Вилла шурӯъ мекунем. чихел дастае ки аз қисмати дуюми ҷадвал бехарҷи зиёди маблағ барои ҷоизаҳо талош бурда истодааст. нақши Унай Эмери дар ин даста хело калон аст. ин бачаҳо ҳам Манчестер Сити ва ҳам Арсеналро дар давоми 4 рӯз шикаст доданду голе ҳам сар надоданд. ин боварнокарданист. Арсеналро шикаст дода 15-умин ғалабаи худро дар майдони хонагӣ ба қайд гирифтанд. Рекорди нави даста ва бояд қайд кард ки танҳо 4 дастаи англисӣ 15 маротиба пайҳам ғалаба дар хонаи худ ба қайд гирифтаанд. ин ба дастае мисли Астон Вилла бори нахуст аст. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати Ягекс омода шудааст. рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати Ягекс боз ҳам ҷолибтар гардонед. он ҷо регистрация осон буда пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. ана барои обуначиёни канали Фут бародарон бошад, иқдоми махсус омода намудаанд ки дар аввалин пардохт бо промокоди TouchFood ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. силкаи заруриро дар комментария мегузорем. ба ҳама муваффақият. медонед боз кадом даста ҳамаро ҳайрон кардааст? Жиронае ки баъди 2 соли баромаданаш ба Ла Лига барои қаҳрамонӣ мубориза дорад. ин бачаҳо аз Реал Мадрид ва Барселона дида болотар дар ҷадвал ҷойгир шудаанд. ҷолибаш ин ки трансферҳои кайҳонӣ надоштанд. аввал монанди шурӯи бобарор барояшон буд, вале мавсим ба нимаи худ наздик асту Жирона ҳамоно дар рақобат аст. кассе садри роҳи онҳоро барои қаҳрамонӣ гирифта натавониста истодааст. бо сарҷамъии худ онҳо нишон дода истодаанд ки ҳикояи зебои Лестер Ситиро дар соли 2016 такрор кардан имконпазир аст. аммо то охир корашон омад мекарда бошад, инро вақт нишон хоҳад дод. акнун ба Олмон меравем. дастаи Байер Ливеркузен, дастае ки монополияи Баварияро дар Бундеслига аз байн бурдан мехоҳад. онҳо соли гузашта дар чоргона ҷой нагирифта буданд, аммо имсол мавқеи аввали ҷадвалро ба касе доданӣ нестанд. ҷолибаш медонед дар чи аст? Бавария аз соли гузашта дида қавитар шудааст, чун рекорди Бундеслигаро шикасту Хари Кейнро бо маблағи кайҳонӣ харидорӣ карданд. голҳои онҳо аз мавсими қаблӣ бештар шудааст, вале то ҳол пешсаф шуда наметавонанд. нигаред ки баъди 13 бозӣ анҷом дода Байер Ливеркузен ягон бор дучори шикаст нашудааст. умуман дар Аврупо касе имсол ин натиҷаро нишон дода натавонист. агар соли гузашта мегуфтанд ки Байер аз Бавария дида болотар дар ҷадвал ҷойгир мешавад, шояд ҳамагон писханд мекарданд. аммо Хаби Алонсо кори таърихиро дар ин даста анҷом дода истодааст. то охир корашон омад мекарда бошад? шумо чӣ назар доред? аз Аврупо ба Бразилия менигарем ки Гримио соли бобароре гузаронида истодааст. ин даста барои мавқеи болоии ҷадвал рақобатро шурӯъ намуд ва имрӯз Гримио дар ҷои дуюми ҷадвали мусобиқот ҷойгир шудааст. ин албатта ғайричашмдошт аст. рӯйдоде ки бори нахуст дар серияи А-и Бразилия рух медиҳад. дастае ки нав ба чемпионат дарояду дар ҷои дуюм ҷойгир шуда бошад. таърих инро дар ёд надорад. ҳамаш як тараф онҳо ҳамагӣ ду имтиёз камтар аз қаҳрамонҳо касб карданд ки хело наздик ба ҳисоб меравад. Луис Суарес ҳама таҷрибаашро баҳри ин даста бахшид ва акнун барои назди Месси рафтан ӯ гузариш ба Интер Майамиро дида мебарояд. аммо на ҳама дастаҳо барои ҷои аввал баромадан корашон омад кардааст. бархе дастаҳои дигар дар поёни ҷадвал ҳам натиҷаи олӣ доранд. масалан Эвертон. Great save, chance to Corey, whose fist set down and it's smashed home by Lewis Dobbin. ин даста барои вайрон кардани қоидаҳои футболӣ 10 холи худро аз даст дод. ин сабаб шуд ки Эвертон ба таҳхонаи ҷадвал фарояд. ҳангома ҳам ҳамон лаҳза шуд ки 3 бозӣ гузаронида Эвертон аз мавқеи поёнӣ боло баромад. албатта ба Юнайтед бозии аввалро бохтанд, вале баъдан Ноттингем Форест ва Ньюкаслро бидуни голсардиҳӣ шикаст дода тавонистанд. агар он таҳрим ё ҷазо ва кам кардани холҳо намебуд, мо имрӯз Эвертонро дар болои ҷадвал медидем. боз кадом дастаҳо шуморо бо бозиаш ҳайратзада карда истодааст? дар комментария қайд карда навори ҷадидро мунтазир бошед. хайр дӯстон.